آقای صبرینا салом апай Сабрина. ин раҳои мо кушода шуда пиёда гаштаси. Мағозаи пеш дугонаам биромадам, бо нагӯй дугонаи ма дар иҷа майли. Не фаҳмидам ҳамаи дугонота шу додем, якташ мондай, насибаш мондай. Намедиро ҳунароша тамошо кунӣ. Ҳунарои Чӣ? нав ёд гирифта ёле. Чӣ ҳунар? Курпачадӯзиро ёд гирифта. Ҳар як курпача медӯза ки. Хай майли. Ҳунарои дугонаама бинам. Бахшида ба муносибати ҷашни 34-умии солгарди истиқлолияти ватан, мағозаи қолинҳои Пила тахфифҳои ҷашниро аз 20 то 50% эълон менамояд. Имконияти хариди бурдноки қолинҳои зебову рангини мағозаи қолинҳои Пиларо танҳо то 10 октябр доред. боз як чизи дигар, агар маблағи хариди шумо зиёда аз 20 000 сомон бошад, барои шумо ҳамчун ҳадия як комплекти пурраи курпача тӯҳфа карда мешавад. қолин аз замонҳои қадим рамзи зебоӣ, гармӣ ва меҳмоннавозии хона будааст. Он танҳо ҷузъи ороиш нест, балки оинаи фарҳанг ва завқи баланд аст. қолинҳои туркӣ бо нақшҳои рангоранг ва ҷилои махсуси худ ба хона шукӯҳи рӯшноӣ мебахшанд. қолинҳои эронӣ бо нафосат, устуворӣ ва ҳунари асил машҳуранд. ҳар як қолин мисли асари нодири ҳунар аст. дар мағозаи қолинҳои Пила шумо беҳтарин намунаҳои қолинҳои туркиву эрониро пайдо мекунед. ва боз як хушхабаре ки писанди ҳамагон гаштааст, ин яъне бо интихоби мағозаи Пила ва хариди қолин шумо на танҳо соҳиби қолин бо 40% тахфиф мешавед, балки як комплекти зебои курпачаро низ тӯҳфа мегиред. бо қолини нав хонаатонро ба биҳишти оромиву зебоӣ табдил диҳед. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҳусейнзода 10, назди таваллудхонаи 2, рӯбарӯи тарабхонаи Искендер.